Салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардора азиз, айни ҳол чӣ хеле ки дидесте ма дар автовокзали Котельников ва ин автобусҳоеро ки дидесте бародарое ки бисёртар регар занг мезаде мепурсиде рӯзи 5 число хоҳишмандои прямои Душанбе мерафтагӣ рейси регара ҳатман рақамои болои экранда занг бизане. Бениҳоят зангҳои телефонӣ зиёда бешаки ҷоатонро бронировать кине бардаро вақте ки мебиёед дигар коридор намешава. Ҳамака ҷош қатъиян мешинам меравам. Баъд ногуфта намона ки нафарое ки документ надорен аз 3 то 5 ҳазора қатъитон бигирен ё ин ки возвращени народина бигирен. Багажо як сумка бардаро азиз то 35-40 кило ҳамон хеле ки хитон бардошта битонем бигирен. Ва нафарое ки шаҳрвандии Россияро дорен ва загранпаспорти Россия надорен, загранпаспортҳои Тоҷикистон хати метавонем ки озод харидори билет кинем, бе ташвиш сафар кинем. Ва хоҳишмандои билети самолёт буҷет дошта бошен ва шароитон боша метавонед занг зане билетҳои самолёта менависем. Мошинои сабукрав ҳаста фирмаи Ҳоҷи Наим аз автовокзали Котельник сафар мекунанд. Метавонед занг бизанед ба нархи дастрас. Toyota Alfardo ҳаста официальни ширката, яъне озод мошинои сабукрав хати сафар мекунед. Ва нафарое ки хоҳишмандое ки бор мехоҳед равон кунед айнан то вақте ки занг мезаде бор қабул намекардем. Ва имрӯз хушхабар ҳамин ки яъне нафарое ки мехоҳем бор равон кунед метавонед занг бизанем, боротонро биёрем биспорен, сёмка яъне отчёт мекунем, ҳамаша соҳ саломат боротон мерава мераса. Ногуфта намона бародарои азиз, илтимос хоҳиш мекунем ҳамон нафарое ки бедокументен ҳатман возвращени народина гирен ё ин ки аз 3 то 5 ҳазора бигирен ки раҳда редо ҳаста то ки ба мушкилиёт дучор нашед. Прямои рейс регар мешава 5 число яъне 5 октябр фуромӯш накунед. Бародаро рӯзи шанбе мешава. ҳатман пешакӣ ҷоатонро бронировать кунед то ки биен. Вақте ки мебиен автовокзал Котельники зиёда 40 компания кору фаъолият мекунад ва ҳамон нафарое ки яъне шумо дар ҳар я рӯи экранои телефон мебинед занг мезанед ҳамаш посредникам бародаро. Вақте ки мебиёен ман дар инҷа мебинен ҳамата ҷобаҷо мекунем то ки бе мушкилӣ бирем бирасем. Ногуфта намона бародарои азиз, видеоро поделиться кунед, классҳои худтонро дариқ надорен то ки дигарҳоро ҳам хабардор бошанд. Ва вақте ки мебиёен касса ҳаста. Номи ман Қурбоналиев бародарои азиз дар автовокзали Котельники ҳатман бипурсен. Ҳама мешиносам, медонам, мебиёен билетотонро нависта метиём, озод мешинен ва сафар мекунем. Ба айни ҳол шофёрро савол метиҳем ки ку дар ҳақиқат мо суми зиёдӣ гирифтем, кам додем. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Номи чист ака? Фирӯз. Шофӣ. Шофир. Даволни ҳасти ака? 100%. Чӣ гуфтанӣ? Саломатӣ мехоҳем ҳама вақт ба пеш. Ака 4-5 ҳазора нагирифтем дар кисамон бизанем. Розӣ? 100%. 100%. Ҳама даволни. Алло нигабонтон соҳ саломат бирем расид. Роҳи сафед. Ина бародарои азиз, мошиное ки имрӯз мебироянд сафар мекунанд аз Москва ба Душанбе.